зайнура шодӣ ва ҳамроҳи аҳли оилааш дар хоҷагии деҳқонии нави ҷаббор расулов бо деҳқонӣ машғул аст. тӯли 10 сол мешавад ки холаи зайнура дар 1 гектар замин анор парвариш мекунад. қаҳрамони мо ният дорад ки аз 1 гектар замин 19 тонна ҳосил ба даст оварад. мо 1 гектар анорзор дорем. имсол ният дорем ки то 20 тонна ҳосил ба даст орем. ҳамаи маҳсулоте ки ба даст меорем дар бозори дохилии вилоят ба фурӯш гузошта мешавад. фасли тирамо барои деҳқононе ки бо парвариши анор машғуланд серташвиш меояд. Ойбиби Шерматова низ аз соли 1988 инҷониб заминро ба иҷора гирифта бо парвариши анор машғул аст. дар соли гузашта номбурда аз 1 гектар замин 20 центнер ҳосил ба даст овард. имсол бошад ният дорад ки ҳосилро ба 30 центнер расонад. 5 сол замина худомо нигоҳубин кардем. шукри худо ки мана имсол ҳам ҳосиламо беҳтар, ҳам ҳазор раҳмат роҳбарои давлат ба коркуни раисои худомо ки шароити обомои нағз муҳайё карда доданд. масоати умумии боғи минтақаи ҷангали қарамазори хоҷагии ҷангали вилояти Соғд 32,5 гектар заминро ташкил медиҳад. ба гуфти ҷангалпарвар Назирҷон Умаров дар соли 2018 9,5 гектар замин босозӣ карда шудааст. ҳарчанд зиёда аз 93% Тоҷикистон кӯсор аст, ҳамонон аз навбарқароркунии масоати ҷангал идома дорад. 1992 имсол анор шинонда боғои анорзор бунёд кардааст ки то имрӯза ин анорзора ма масоати умумиаш 32 гектара ташкил медиҳад. аз он 9 гектараш аз дига барқарор карда шуд. аз сабаби 2015 сол хунук задагӣ буд. 2018 сол 4,5 гектараша ма аз нав барқарор кардем. боқӣ монда 18 гектар анорзора ма ҳосилдиҳанда мебошад ки аз ин 12,5 гектараш ҳосилдиҳандаи анорҳои калонсол буда, 5,5 гектараша ҳамин сол ҳосилдиҳанда ба гузарондем. кишоварзони вилояти Соғд анорпарварӣ аҳамияти хоса дода истоданд. солҳои охир махсус пешгирӣ кардан аз пӯсиш ва бемориҳои гуногун чораҳои профилактикӣ андешида шуда истоданд. танҳо дар соли 2019 150 000 тонна анори нави нордон, қай ва дона сафед аз қаламрави вилояти Соғд ба кишварҳои хориҷа содирот карда шуд ки назар ба соли гузашта зиёд аст.